идомаи саргузашти ҳотами той. Сафари якум. ҳотам аз хизмати малика мураххас шуда ба корвонсаро омад ва шаҳзодаро дар он ҷо гузошта рӯ ба биёбон овард. қатъи манзил ва таи мароҳил карда мерафт. баъд аз чанд рӯз ба ҷое расида дид, ки моддаоҳуро бо ду бачаи он гурги гуруснае пеш карда наздик аст, ки гирифта туъмаи худ созад. ҳотам бонг бар гург зада гуфт: эй ҳайвон, бигзор он махлуқро, ки бачагони ширхора дорад. гург истода шуд ва бо забони фасеҳи одамӣ гуфт: эй одам, магар ту ҳотамӣ? аз куҷо донистӣ, ки ман ҳотамам? гург гуфт: эй азиз, аз шафқати ту маълум мешавад, ки саховату мурувватро худо ба ту арзонӣ фармудааст. дигар авсофи ту дар миёни ҳайвонот ва инсон аз ҳар чӣ машҳуртар ва маъруфтар аст. имрӯз қути маро гирифтӣ, ба ҷои он чизе хӯрданӣ бар ман ато менамоӣ ё на? ҳотам гуфт: чӣ мехӯрӣ? гург гуфт: хӯроки моён гӯшт аст. ҳотам гуфт: эй гург, гӯшти кадом узви маро ба ту хуш ояд? гург гуфт: гӯшти рон мехоҳам. ҳотам дарҳол аз гӯшти рони худ бурида дар пеши гург андохт. гург он гӯштро хӯрда аз гуруснагӣ махлас ёфт ва гуфт: эй ҳотам, чаро подшоҳии яманро гузошта дар ин роҳи пуршӯру машаққат афтодаӣ? ҳотам дар ҷавоб гуфт: ба хотири ҳоҷатманде дар ин роҳ афтодаам ва малика ҳуснбону ҷавоби 7 савол аз ман талаб кардааст. бояд, ки ба 7 саволи ӯ ҷавоб гуфта ба шаҳзодаи хоразмӣ гирифта бидиҳам. саволи аввал ин аст, ки бишнавӣ: як бор ҷамоли ёр дидан ҳавас аст, дар орзуи дубора бисёр кас аст. намедонам, ки гӯяндаи ин гуфтор дар куҷост. гург гуфт: ман он ҷоро медонам ва аз забони бузургони худ шунида будам. он ҷо дашту биёбон аст ва номи онро дашти ҳувайдо мегӯянд ва дар он дашт мардест тамомии рӯз мегардад ва ҳамин суханро мегӯяд. ҳотам гуфт: эй махлуқ, он дашт ба кадом ҷониб аст? гург гуфт: аз ин ҷо меравӣ, ба дуроҳае хоҳӣ расид. бояд, ки роҳи дасти чапро гузошта ба роҳи дасти рост равӣ. алқисса оҳуи мода бо бачагони хеш ва гург ҳотамро дуо карда ба ҷониби бераҳаи биёбон рафтанд. алқисса ҳотам андак роҳ рафта буд, ки пои ӯ ба дард омад. бо машаққати бисёре рафта дар зери дарахте ғалтид ва дар зери он дарахт шағолон хона сохта буданд. қазоро ҳамон рӯз барои туъмаи худ ба шикор рафта буданд. шағолон аз шикоргоҳи худҳо гузашта омада диданд, ки одамизоде рӯй ба мисли офтоби ховар, фари шоҳӣ аз ҷабини ӯ ҳувайдо мадҳуш шуда дар пеши хонаи эшон хобидааст. шағоли модина гуфт: эй ҷуфти азиз, ин одамизод аз куҷо омада бошад ва дар ин макони моён барои чӣ қарор гирифтааст? бояд, ки ин маконро гузошта ба ҷои дигар равем ва бо ин ғайри ҷинс унс гирифтан аз рӯи ҳикмат нест. наршағол гуфт: эй завҷа, ҳеҷ медонӣ, ки ин кист? модашағол гуфт: намедонам. ин ҷавон ҳотам бини тай, подшоҳзодаи яман аст. модашағол гуфт: эй оромиҷон, чӣ донистӣ, ки ин ҳотам бини тай аст? наршағол дар ҷавоб гуфт:
аз забони бузургони худ шунида будам, ки дар фалон моҳ ва дар фалон рӯз ҳотам дар зери ин дарахт хоҳад омад. Модашағол гуфт: эй муниси ҷон, ҳотам чӣ хосият дорад, ки бузургон аз аҳволи он дар замони собиқ хабар доданд? ҳақиқати кори ӯро бар ман баён кун. эй роҳати ҷон, ҳотам барои ризои ҳақ молу ҷони худро бохта ҳоҷати ҷамеи одамонро мебарорад. дар бобати саховат ва мурувват дар ин олам назир надорад. боз модааш гуфт: чаро ҳотам ба ин ҳол афтода ва дар ин ҷоҳо омадааст? наршағол гуфт: эй ҳамдами ҷон, гурги гурусна оҳумодаеро бо ду бачааш пеш карда гашта буд, ки қазоро гузори ҳотам ба сарвақти онҳо афтода дид, ки гурги гурусна оҳумодаеро пеш андохта мехоҳад, ки бо бачагонаш гирифта туъмаи худ созад. ҳотам аз рони худ гӯшти лазиз бурида дар пеши гург андохт. ивази гӯшти рони худ оҳуро бо бачагонаш аз офати гург халос карда ва аз он ҷо ба ин ҷо роҳ гашт. аз дарди рони худ дар ин ҷо беҳуш афтодааст. модашағол гуфт: инчунин каси бомурувват дар мобайни инсону ҳайвонот нахоҳад буд. таҳсину офарин ба муруввати ин. ва боз илова кард: эй ёриҷонӣ, аз ин ҷароҳати қавӣ чӣ гуна сиҳат шавад ва ба дашти ҳувайдо чӣ гуна мерасад? наршағол ҷавоб дод: эй завҷаи меҳрубон, агар мағзи сари мурғи париро оварда ба захми рони ин гузошта шавад, дарҳол сиҳат хоҳад шуд. аммо рафтани ин аз рафтан ба дашти ҳувайдо зиёда мушкил аст. модашағол гуфт: эй оромиҷон, он мағз аз куҷо пайдо мешавад? ин мурғ дар ҷангали мозандарон пайдо мешавад ва он мурғест рӯй ба мисли олам ва тани он ба монанди товус. агар шарбати ӯро ба касе бидиҳанд, хӯрдан баробар ба рақс меояд ва тамошоҳо мекунад. модашағол гуфт: эй ҷуфти мушфиқ, кадом зот аст, ки рафта аз мозандарон сари он мурғро биёрад ва ҳотамро аз ин озор халос гардонад? наршағол ҷавоб дод: агар 7 шабона рӯз ту аз ин ҷавон бохабар бошӣ, ман рафтам мағзи сари он мурғро меорам. фармонбардорам, ҷавоб дод модашағол. зудтар бирав, ки то ба омадани ту ман аз ин ҷавон хабардор хоҳам шуд. наршағол бо модаи худ видо карда ба ҷониби мозандарон равона шуд. ҳотам гуфтори шағолонро мешунид ва мефаҳмид, аммо тоби бархостан ва сухан гуфтан надошт. алқисса наршағол қатъи манзилу таҳи мароҳил карда баъд аз 7 шабона рӯз дар ҷангали мозандарон дохил гардида дид, ки дар зери дарахте мурғи парӣ бо фароғати тамом хобидааст. наршағол оҳиста оҳиста бо чандин ҳилаву макр расида сари он мурғро аз танаш ҷудо карда гирифт ва аз ҷангали мозандарон баромада ба ҷониби маскани худ раҳсипор шуд. модашағол бошад дар ин муддат гирдогирди ҳотамро гашта посбонӣ ва нигаҳбонӣ мекард. ҳотам ин ҳамаро мушоҳида мекард. алқисса наршағол баъд аз 7 шабона рӯзи дигар мағзи сари он ҷонварро оварда ба ҷуфти худ мулоқот кард. модашағол сари он ҷонварро бо дандони худ зур карда бишикаст ва мағзи сари ӯро бо забони худ ба ҷароҳати ҳотам молид. дарҳол осори ҷароҳати ҳотам бартараф шуд. ҳотам
чашми худро кушода аз ҷои худ бархост ва ба ҷониби шағолон нигоҳе карда гуфт: эй ҳайвонон, ин чӣ эҳсоне буд, ки дар бораи ман кардед? маро аз озори ин ҷароҳат махлас додед. аммо барои ман меҳнат кашида, ҷондореро беҷон карда, маро зомини хуни ӯ гардонидед. шағолон гуфтанд: эй барно, худо баъзе ашёро ба баъзеи он сабаб кардааст. дар ин гуфтугӯ буданд, ки ҷароҳати Ҳотам фароҳам омада ва ба тариқи аслӣ баробар шуд. ҳотам ба ҷониби шағолон нигоҳе карда гуфт: эй махлуқон, ҳоҷати шумоён чист, ки раво карда ивази некиятон гардонам? шағолон гуфтанд: эй барно, дар ин навоҳӣ чоҳест ҷамеи кафторон. дар он ҷо маскан карда ҳар сол бачагони мо бечорагонро мехӯранд ва моён дар назди онҳо оҷизим. агар шумо онҳоро аз сари моён дур созед, талофии эҳсони моён хоҳад шуд. ҳотам гуфт: ин меҳнатро аз сари шумоён дур хоҳам кард. шумоёни мискин онҳоро бар ман намоед. шағолон гуфтанд: эй одамизод, аз ин ҷо то ба макони онҳо 6 фарсанг роҳ аст. алқисса шағолон ҳотамро сар карда ба макони онҳо расиданд ва гуфтанд: эй одамизод, инак ин аст маскани кафторон. ҳотам пештар рафта дид, ки кафторон дар макони худҳо нестанд. соате дар гӯшае биншаст. баъд аз муддате кафторон дар макони худҳо омада диданд, ки одамизоде бар дари ғори эшон истодааст. ҳар ду ғурида наздик расиданд ва ба забони ҳол гуфтанд: эй одамизод, аз ин ҷо бархез ва ба роҳи омадаи худ бирав, ваилло туро ҳамин соат пора пора хоҳем кард. ҳотам гуфт: эй нодонон, ман дар ин макон аз барои озор додан наёмадаам, ва шумоён аз ин макони худҳо бархезед ва ба ҷои дигар равед. кафторон гуфтанд: эй одамизод, инчунин суханони муҳмал мегӯӣ ва моёнро мехоҳӣ, ки аз ин макон бадарға созӣ ва аз ҷони худ наметарсӣ? ҳотам гуфт: эй ҳайвонон, аз офаридгори худ наметарсед? ҳар соле бачагони шағолонро оварда мехӯред. кафторон гуфтанд: эй одамизод, магар ту шағолонро ба ҷанги моён овардаӣ ва имрӯз бо моён дар ин мақом масоф мекунӣ? ҳотам гуфт: ман аз барои насиҳат ва маслиҳат омадаам ва ба шумоён чанд сухани насиҳатомез мегӯям. бояд, ки шумоён аз хӯрдани бачагони шағолон тавба кунед. кафторон гуфтанд: эй одамизод, ту ғами шағолон ва бачагони ӯ мехӯрӣ? ғами худ бояд хӯрӣ, ки ҳамин соат туро пора пора хоҳем кард. ҳотам дар ҷавоб гуфт: агар гӯшти ман дар кор аст, барои ризои ҳақ додам, бигиреду бихӯред, аммо аз хӯрдани бачагони шағолон тавба кунед. кафторон гуфтанд: эй одамизод, туро ҳам мехӯрем ва бачагони шағолонро ҳам мехӯрем. ҳотам гуфт: шумоёнро ба худои худ савганд медиҳам, ки аз хӯрдани бачагони шағолон тавба кунед ва ризқи шумоёнро розиқи ҷондорон хоҳад расонид. кафторон гуфтанд: эй одамизод, аз хӯрдани бачагони шағолон ҳаргиз даст намебардорем. ҳотам донист, ки кафторон ба сари инсоф намеоянд, дар дили худ гуфт: акнун тоқат намондааст. аз ҷои худ бархост ва бар пушти наркафтор савор шуда, яке зер карда буд, ки наркафтор бо ду пои пеш чӯкида дар зери қадами ҳотам кулула шуда афтод. дар ҳол
пой ва гардани наркафторро ба таноби бирешимӣ барбаст ва модакафторро инчунин барбаст ва дар дили худ фикр кард, ки ҳеҷ офаридаро озор надода будам. имрӯз ин махлуқонро чӣ гуна озор бидиҳам? чӣ созам, ки инҳо бадкирдоранд? бояд, ки дандонҳову нохунҳои эшонро бирехт. алқисса ҳотам нохунҳову дандонҳои кафторонро фурӯ рехт ва бандҳоро аз кафторон кушода сар дод. кафторон мегуфтанд: моён ба чӣ тавр зиндагонӣ мекунем ва луқмаи худро ба кадом нав фурӯ мебарем? ҳотам гуфт: эй кафторон, тақсир аз ман нест ва аз худи шумоён аст. дар ин гуфтугӯ буданд, ки шағолон расида гуфтанд: эй кафторон, ғам махӯред, хӯроки шумоёнро моён мерасонем. алқисса ҳотам шағолонро видо карда ба ҷониби биёбон раҳсипор шуд. модашағол ба нари худ гуфт: эй шоҳи дарандагон ва эй молики ин биёбон, ҳотам ба талаби дашти ҳувайдо танҳо меравад. бояд, ки ту бо ӯ дар ин роҳ ҳамроҳӣ бикунӣ ва ҳотамро дар ин роҳи пурмеҳнат танҳо нафиристонӣ. наршағол ба назди ҳотам расида омада гуфт: эй ҳотам, бояд, ки дар ин роҳи пуршӯр ман бо ту ҳамроҳӣ кунам ва туро дар ин биёбон танҳо нафиристонам. ҳотам гуфт: эй махлуқ, аз уҳдаи яке некии шумоён набаромадам. эҳсони дигар дар бораи ман накунед. ивази инро чӣ гуна хоҳам расонид? акнун хушҳолии ман дар ин аст, ки аз ин ҷо баргардед ва дар пеши бачагони худҳо бошед ва бо ман роҳи дашти ҳувайдоро нишон диҳед. шағолон гуфтанд: эй барно, агар роҳи наздик намоем, дар он роҳ офатҳо хоҳӣ дид ва агар роҳи дур намоем, ҳалокӣ ва беобӣ хоҳӣ кашид. ҳотам гуфт: ҳар чӣ аз худост, роҳи наздикро бар ман намоед ва корҳои мушкили бандатонро худо осон хоҳад кард. наршағол гуфт: пештар рафта бар сари чаҳорраҳае хоҳӣ расид ва бар роҳи рӯ ба рӯ равӣ ба дашти ҳувайдо мерасӣ. ин гуфта шағолон ба ҷои худҳо истода шуданд. ҳотам шағолонро видо карда ба ҷониби биёбон равона шуд.